бародароне ки дар шаҳри Москва қарор доред ва нияти гузаштан аз сарҳадро доред, ба шумо як бародари тоҷикро тавсиҳа медиҳем ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед, шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта аз сарҳад мегузаронад. худи он бародар дар метрои Котельники қарор дорад ва шахсоне ки аз ин метро дуртаранд, ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ва худи онҳо шуморо аз ҷои даркориятон гирифта мебаранд. ва инчунин аз номи канали мо, яъне юристиҷей, ба онҳо муроҷиат кунед, ба шумо низ тахфифҳо карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. барномаи нав ҷавоб аз саволотон ки дар комментария савол пешкаш кардаги буден. пешаи барномаро сар кардан мегӯем ки оиди аблав аз савол додагиёро мумкин ки 5% бихонем, 95% дигаршан не. далер нависа: ассалому алайкум акай Сормон, ба саволи ман ҷавоб бидеҳ. мо 5 писар мебошем, 4 нафари мо дар Россия мебошем ва 1 нафармон дар хизмат. писари хурдӣ мебошам, метавонам худи ҳозир ба Тоҷикистон равам дар ҳолате ки бародарам дар хизмат аст. агар ту дар назар доштагӣ бошӣ ки ту фарзанди майдаки уне ки 18 сола болои мисол ту хизмат биёй, ту Тоҷикистон биёй, тура хизмат мебаранд ё ки не, дар ҳолате ки бародарат дар хизмат, албатта турам мебаранд. дар ҳолате ки шумо агар ду фарзанд бошен, ду писар бошен, якта дар хизмат қарор дошта бошӣ, диюмгита намебаранд. дар ҳолати зиёда ду писара дар оила буданаш ба хизмати ҳарбӣ метавонанд ду писара як бора бубаранд. эдвард 94 нависад: салом бародар, агар одам зрени чашмаш минуси 5 боша ва ини билет дорам ай ва инкама додагиян нигодни. ма дар балнисаи глазнои Москва табобат кардам, то ҳол соз нашида, документҳои балнисаи Москваро дорам, мара мебаранд хизмат. ту гуфтесай ки ма ва ини билети нигодни дорам, дар ин ҳолат намебаранд. инак як чандин нафари дигар дар бораи ҳамин савол доданд ки оё хизмат 1 сол мешава, меган ҳамин гап роста ё ки не. барое ки чандин комментария дар ҳамин бора як бора ҳамаямуро ҷавоб метиҳем. хизмат 2 сол буд, 2 сол меиста. ягон намуд қарор, фармон, пешниҳод барои 1 сол шидани хизмат нашидай. иҷада бо як каси дигар нависае ки Нуров: ака як саволи мада ҷавоб те. Чӣ ба дар Тоҷикистон иҷозат наметиҳанд номи исломӣ мондан фарзанда? барои ҳамин гап зан ягон чӣ бугӯен айрӯи қонунай. то ҳол ма дар ягон ҷо нафаҳмидам, надидам ки номи исломӣ мондан ба фарзандат иҷозат натиҳанд. шикри худо ҳама бародарое ки фарзанддор мешаванд, метриска мегиранд, қариб ки 95%, 90% ҳамаво фарзандошон номҳои бигӯем исломӣ мондагиянд. баъзе ҳамин хабарро, ҳамин гапҳоро як ҷо мефаҳмед, ман намедонам. рашид нависад: салом акай Сормон, ҳамин савола бисёр додам, ҷавоб надодед. ма одами зандор, занам гражданини Ӯзбекистонай, ма соҳиби 2 фарзанд, мара хизмат мебаранд ё ки не? ҷавоб диҳед, пешакӣ раҳмат. ҳозир дар инҷа бо дар бораи аблава гап мезанем. ягон бародари дигар медрояд дашно мекунад ки чӣ ба бо дар бораи аблава гап задем. ягон саволи нав пешкаш бикунем ки камтар барномаҳо ба шавқтар бигузара. кай ки ман медонам ҳамин саволҳоро ҷавоб додан 80%, 90% дар бораи аблава савол метиҳен. ҳамин саволҳоро агани ма 10 бор ҷавоб додагем, 10 бораҳо ҷавоб додагем. ҳамин видеои маро нагзаронен, то ахирша тамошо кунен. ба баҳонаи ҳамун граница ба фикр ними видеоро яхелид мегзаронӣ, гӯш намекунӣ ма чӣ гуфтагем. то ахирша гӯш кунен. одаме ки 2 фарзанд дорад хизмат намебаранд. дар иҷа нависта Кароматулло: салом ака, як апашка 4 духтар дора, шавҳараш вафот кардай, 3 духтараш шукадай, якаш мондай, документҳои хонашон ба номи тағошонай, даъво карда метавонанд? ҷавобша интизорум. духтари кенҷакиш синфи 10 чӣ меша? ҷавоб интизорум. хона агар хонаи падари ҳамво боша ва вафот кардагӣ боша, баъдан ба номи тағоиш кардагӣ бошанд, ё ҳамчун фарзанди ҳамун падари вафот карда метавонанд барои мероси хичона гирифтан даъво бикунанд, ҳаққи хичона ҷудо бикунанд, бигиранд. дар инҷа як каси дига Алик нависта як савол додай, саволаш камтар дарозай. ҳозир мазмуни ҳамин саволаша мегӯем, барои ки хай хонду мазмунша фаҳмидем. мазмуни саволаш дар бораи ҳамин ки мақсад ва ё 4 дӯст будиянд. ана як дӯсташ сабаб дар ин буда ки вайҳо соҳибкор ҳамроҳи амакишон тиҷорат мекардиянд ва бе иҷозатай амакиш аз сейфи ҳавай пул мегирифтай ва ба ҷинояти дуздӣ ура бигӯем дастгир кардияну. ин савол додае ки оё моро ҳам ба ҷавобгарӣ мекашанд ё ки не? дар ҳолате ки агар пула турам гирифтаву хӯрда бошӣ, дар ягон чӣ расход кардагӣ бошӣ, агар вай дар ҳамун аризаи дар ҳамун баёноти додагиш қайд кардагӣ боша ки мисол мо 4 нафар дӯст будем, ҳамин пула ҳар чори мо расход кардагием, дар ин ҳолат албатта ки ҳар чорта ба ҷавобгарӣ мекашанд.
суҳроб нависад: салом бародар Сормон, як савол доштам. Агар зани ду кӯдакдор ҷидо шава, хона харидан дар кораи қонун чӣ мегӯяд дар ин ҳолат? Қонун яъне ки кодекси оила барои бекор кардани акти никоҳ дар ин бора мегӯяд ки вақте ки зану мард якдигариш ҷидо мешаванд, яъне акти никоҳшон бекор карда мешава, зану мард баробар ҳуқуқанд, яъне ки дар ҳолати ҷидо кардани ҳаққу ҳуқуқшон, мисол молу мулка ё ки дигар чизо, зану мард баробар ҳуқуқанд. ва дар ҳолате ки хонаро дар назар дошта бошӣ, мақсад ҳамун зан ҷидо мешававу шавҳараш шароит надорад, мисол худаш хона надорад, ҳатто дар ин ҳолат зан наметавонад ки барои ҳамун фарзандошам барои маскун кардан даъво бикунад. дар ҳолате ки мисол шавҳараш хона дорад ё ки мисол дар хонаи падару модараш зиндагӣ мекунад, дар ягон ҷои дигар ҳамун шароита дора, фароҳам оварда метавонад, дар ин ҳолат метавонанд шикоят бикунанд барои маскун кардани зану фарзандаш. Инстаграм тиҷаи нависад: салом ака, мегӯянд ки загранпаспортам алиш мекунанд то соли нав. Амира ҷавоб медодем. Дар ҳамин борорам оли ягон намуд гап фармон баромадагӣ нестай, оли пакетиши най. ҳасан нависад: салом акаи Сорбон, ман заочни мехоҳам очни гузарам, метавонанд сум талаб кардан, метавонанд ректор ё ин ки декан барои ай заочни очни гузаштанат. Масалан ту дар заочни дар донишгоҳи миллӣ дар факултати ҳуқуқшиносӣ агар бихонӣ, ту суми договори заочни будагита хондагӣ. Дар ҳолате ки ту очни мекунӣ, пули договоре ки споридагӣ ҳамура ҳисоб мекунанд ва баъдан пули очни будагиро ҳисоб мекунанд, чанд суме ки аз садқа бубурояд сумша меспорӣ, баъдан очни мекунӣ. Барои бугӯӣ ки ғайри қонунӣ ягон сум мегиранд, ҳамин қонунда ҳаст ё ки нест, ягон намуд нестай ки ғайри қонунӣ бо ягон сум бигиранд, танҳо разница меспорӣ. Мисол дар заочни буданат ту вақте ки ариза пешниҳод мекунӣ ба ректор ё ки декани факултет барои очни кардан, ту дар онҷа экзаменчи хеле ки барои дохилшавӣ меспорӣ, дар очни кардан ҳам бо разница меспорӣ, яъне ки экзамен меспорӣ. Далер Гадоев нависад: салом акаи Сормон, ман ҳақ дорам ки ай падарам ҳаққи хидмат талаб кунам. Ман вақте 2 сола будам, падарам ай модарам ҷидо шудагиянд. Ман дар тарбияи бобом калон шудагиям. Ман оиладорам, ман ҳақ дорам ки ай бобӣ ё ай падарам ҳақма талаби ҷои истиқомат талаб кунам. Фарзанд ай падар то кадом вақт ҳақиқча талаб карда метавонад, мақсад барои пулу дигар молу мулк. вақте ки мисол ҳамун ҷидо мешаванд, падару модарат чанд солаи ҳасти нести, суда муроҷиат мекунанд, алимент пулӣ ҷидо мекунанд, то синни 18 солагита тура бояд ҳамун падаре ки ҷидо шудагӣ ҳамун нигоҳубинат кунад. дар ҳолате ки мисол баъди 18 солагӣ ту ягон ҷо дохил намешай, ҳамун нигоҳубинаш тибқи қонун қатъ мегардад, яъне ки алимент медодагиш қатъ мегардад, дигар алимент спорида намешавад. агар ки баъди 18 солагӣ ту ба ягон донишгоҳ ё ки донишкада таҳсилта идома бутиву бо донишгоҳ дохил бошай, бо дар уҳдаи падарай ки то буд кардани донишгоҳа ба ту алимент додан мегирад. дар ҳолате ки мисол донишгоҳ ҳам нахониву оиладор бошай, мисол хонаву дар надошта бошӣ, та ҳамчун фарзанди ҳамун падар ҳаққи мерос талаб кардан дорад. Ҳамид Гулов нависад ки падаре ки то 18 солагии писара алимент месупорад ва дар ҳолате ки падар ба пирӣ мерасад, оё ай фарзанд ҳақ дорад алимент бигирад. албатта ки дар кодекси оилавӣ омадагиай дар бораи супоридани алимент. дар бораи супоридани алимент, на танҳо алимент ҳамин чизе ки танҳо падар бояд ба фарзанд бисупорад. алимент мешавад ки мисол ай ҷониби фарзанд падар талаб кунад, мешавад ки модар ай фарзанд талаб кунад, мешавад ки ҳатто бобо ва биби ай набера алимент талаб кунад. танҳо алимент ин нестае ки фарзанд падарша бигӯяд ки ман дар алимент бисупору, мисол ба суд даъво кунад, ариза бинависа ки падар алимент бисупорад. албатта падар, модар, бобо, биби ҳаққи гирифтани алимент доранд ай фарзандони худ ва ай набераҳои худ. Кароматулло Раҷабов нависад: салом ака, дар таърихи рӯзи 11-2019 моҳи ноябр дар намози пешин телефони маро дуздиданд. аз камера хушрӯ метоба, камераашро дар телефонам дорам, ҳамуна дар интернет мегӯм партон, боз бачаҳо мегӯянд напарто, шарманда меша. ба гуфти шумо ман чӣ кор кунам? албатта ҳамон бачаҳо дуруст қайд кардиянд. мақсад як аз як кори хато кард, хуб нест мавту ӯро дар байни мардум ошкор кунем ҳамун кори кардагиша, бигзор ҷазоша худованд бигирав. ва баъдан та агар гуфтанӣ бошӣ ки мисол
ҳамуро ягон ҳамун ҷавобгарида бикашанд ё ки ягон чизи дигар интернет партофтанда метавонӣ ки бира дар ягон мақомот ҳамун видеоша пешкаш бикунӣ пешниҳод бикунӣ ва ба ин роҳи қонунӣ ӯро ба ҷавобгарӣ бикашанд. Бугӯй байни мардам да ма ӯро шарманда карданем, ма фикри шахсим меяд ки кори хуб нест. Мумкин ки та гуноҳи ҳамуро рӯйпӯш кунӣ, худованд ягон гуноҳи дигаретро бибахшаву рӯйпӯш кунад. TJK ком нависад: салом, сози хуби акай Сормон, акам аз зан дорам, падарам модари занам мехоҳанд ки ҷудо шавем. Ман ҳуқуқ дорам ки гап занам шитобе дар зиндагим кор нагиранд. Падарам модари занам. Як гап ай бародар ки қати падар модари ҳамсарат зиндагӣ накардасти, ин зиндагии шахсии хитай, яъне ки шумо аллакай шахси болиғ, шахси зиндагидорен. Ягон кас ҳам ҳақ ва ҳуқуқ надорад ки дар зиндагии шахси як аз дигар дахолат кунаву як аз дигара зиндагиша вайрон бикуна. мақсад Шамил ТВ нависад: салом, сози акам, марам модарам вафот кардагӣ, падарам бекор маиб ховай, ма ба ватан биём, метавонам сардори оила кунам хидмат. Ҳамира ҷавоб медодӣ. Дар ҳолате ки мақсад агар фарзанди калонӣ бошиву мисол ду фарзанд бошен, агар ҳар дутон дар ҳудуди Тоҷикистон қарор надошта бошен ва дар ҳолате ки падарат бо маъюбай кор карда наметавонад, дар ин ҳолат метавонӣ ки як татхта сардори оила бигзаронӣ барои нигоҳубинӣ кардани ҳамун падари маъюбтон. Саид нависад: ба худо безор кардем, ба ҳамун таксиҳои границатон бас шикнед. Ака ма як гап гуфтанем оиди ҳамин шахсиятҳое ки дар комментария мегӯянд границаро реклама накунед, ё ки баъзан нафаро менависад дигар кор надорӣ, видео мекунӣ бира кор кай пай корот биша, ё баъзан шахсиятҳое мегӯянд ки дар граница одам мурдаиса шумо реклама кардесен. Бародарои азиз, акаин додарен, сабаби мурдани ӯ шахсиятҳо мо нестем. Сабаб мақсад худованд вақти соати ҳар бандара мондай ки кай ай дунё мегзара, ҳар як чиз сабаб мешава ва шахсият ай дунё мегзара. Мисол як кас аз сабаби мурданаш мешава ки ягон ҷо меғалта мемра, як кас сабаби мурданаш мешава ки авария мекуна мемра. Дар инҷа мо гунаҳгор нестем, ҳеҷ кас дар инҷа гунаҳгор нест. Вақти соати ӯ бародаро ҳамун қадар будай, ба ҳамин хотир ҳамин гапотон дар кор нест. Ва боз шахсое мегӯянд ки реклама накун, безор карден. Бародарои азиз, агар ҳамун бародаре ки гуфтаси инами трама ҷои ман мебуди, агар ҳамин рекламаро мекардӣ, барое ки мо тупа да пеш камера мешинем, мақсад тупа нестай гап занем мо ки инам хеб бишинему бо мегӯянд шумо миллион кор кардесен, а ютуб боис реклама мекунен. И омадан рафтани мо, сёмка кардани мо, монтаж кардану интернет партофтани ҳамё, ҳатто инами пули ютуб дар ҳамин чизо намерасад. Пули ютуб ки кор мекуна як моҳда дар ҳамин чизо намерасад. Ба ҳамин хотир агар трам мебудӣ, ҳамин реклама дар розӣ мешид. Ба фикрам ки мо ягон коре накардастем ки обрӯмона пас кунем ё обрӯи ягон каси шуморо пас кунем. ҳамун 20 секунд 30 секунда маъқулат нест, тамошош накун бародар. Маъқулат боша, рақам дорам ҳамҷода, бидро ҳамун рақамода занг бизан, айноми канали мо бугу хай мисол номерота юрист гирифтем, бо ягон ҳамун дастгирӣ шумодан мекунанд, скидкатон мекунанд ва боз марам дилам гармтар, дилам пиртар мешавад, тез видео мекунам ба саволотон ҷавоб медиҳам. Агар ҳамин одамизода ягон кор фоида набоша ку ва одам ҳеҷ вақт хича ба ҳамун кор дода намекунад. Мисол дар зиндагӣ мо то ҳамин кора накардем, шукри худо мо бо корубори худмон надорем, не ки ҳамин корам мехоҳем ки камтарам боша, чени фаҳмиши худмон чизи медонистагимона ба халқ бирасонем, хабарҳоро бирасонем, қонунҳоро бифаҳмонем, саволотро ҷавоб диҳем. Ба ҳамин хотир ӯ тараф ҳарчи нанависем бародар, кадоми дила гирда дорӣ, биёй нахи пеш камерада бишин, биги саволои мардумда ҷавоб де, як ҳафта ҷавоб де, кума бинам шумо чанд қадар тирпед мекунед гап чапи мардум. Собитов нависад: салом акай Сорбон, оё мо метавонем ки аблаваро занем вақте аблава ғайри қонунӣ ба хона зада медарояд? Бародарои азиз, ихе бигирен, аблава кардани шаҳрвандон худаш ғайри қонунӣ. дар ягон ҷой қонун омадагӣ нест ки шаҳрванд дар қади раҳ биги гов мол бори кашида дар мошин бор куна ба хизмат бар. Шаҳрванда бояд хонаш повиска рӯй кунӣ, шаҳрванде ки синаш ба хизмат расидагӣ бояд ба хоҳиши худаш бирава хизмат куна. Баъд як гапи дигае ки мисол маву шумо агар хизмат накунем, ватанамо нигоҳ накунем, давлати ҳамсоямон омада дар ватани мо шаҳрвандош хизмат намекунанд ку. Вале мумкин баъзе дар ҳамин гапи ман мегӯяд худат хизмат кардагӣ накардагӣ. Ман чандин маротиба гуфтагиам,
چی حجته که برای همین خدمت کردن بعد خدمت کردن همه حجت ها را من دارم. همه حجت ها را من دارم. حجتی وین بلیچ هم دارم. ای طرفی بگیم وین کمد. حجتی دانشگاهیش هم دارم که 5 سال خواندم تحصیل کردم. حجتی 2 پسر مقصد 2 فرزند داشتنش هم دارم. همه حجتاش هست. غیر همین حجتی نگاه نداشتن دیگه همش داریم برادرها. به همین خاطر خیلی خدمت گرچندی قیم باشه میدونیم قینه به چشم همه ما و شما معلومه که قینه نه که به هر حال وطن آباد کردن در کارهای نگاه کردن در کارهای خداوند همه سربازایی که در وطن خدمت کردن نگهبانشان باشه و قوه و تواناییشان از زیاد بگردونن و ساق سلامت در خدمت بر بگردن صاحب یک وظیفه و یک کار بشوند. نورов نویسه سلام برادر. سوالم تکراریه. جریمه گم کردن شناسنامه تاجیکی چند سامان باشد؟ رحمت. جریمه گم کردن شناسنامه $10 یا که $12 120 سامان به فکرم. انا زکریا لایقов نویسه سلام اکای سوربون دبروال برای حجت رانندگی میتیان یا کی نه؟ یگان همون حجت نمیتیان. چیزی که تو میخوای او را نمیتیان. جایی را که تو میخوای اونجا نمیبرند. هر جایی دا که ترا مثال روی کنن میره اونجا خدمت میکنی خدمت وطن مادر با برمیگردی میاد. سعیدов نویسه سلام برادر. سه بار سوال مینویسم نه که جوابش نیست. 3 برنامه تا تماشا کردم فقط ابله گمش کن نمی ابله را بسیار جواب نده. بسیارش میدونن که دروغ سوال میتن. همه برنامه هایی که من میکنم هر روز سوالایی که جواب میتونم من همه سوالا را طولی 1 سال میشود که هر روز جواب دادم نه که با سوال میتونم. خیلی جواب شونتی دشنامد میکنن به همین خاطر جواب میتیم چیکار کنیم دیگه آخه. احمد نویسه سلام ساربان کینای میرزا چی شد؟ کینای میرزا به انجام رسید تمام شد برادرها. کسایی که کینای میرزا را نمیدونستن بدرون کانال رپارتال در یوتیوب دارم. اونجا یک فیلمی کوتاهک با نام میرزا تماشا کنید. در اونجا ما نقش بازی کردگیم. نور احمد نویسه سلام علیکم برادر. یک سوال جواب میدادی فرزندا را مسکو بیاری 1 ساله 2 ساله هند کدام دکومنتو در کار با بلیت میخریشون؟ رحمت. اکی نمیدونم در سمالیات تا چند ساله را به پولای بلیتش مقصدو نه که البته چیشون میگیری زگرام پاسپورت میگیری و اگر که خودت نباشی داورنس روی میکنی با همسرتا که فرزندو تا بگیره با همون جای بدگید ببره. تجکه بای نویسه ماشینی 2005 پایان را ساموشکا کردن میشه و یعنی 1995 بالا ای بتونی پولشان بگوی 2005 پایان وارد کردن و جمهوری تاجیکستان یعنی که را ساموشکا کردن من نیازی ممکن نیست. سایوالی شریپوف نویسه در بورایی که مقصد یک خیشانه در سن 8 سالگی اپراسیون کردن یک گرودش گرفتن آیا همین را خدمت میبرن یا که نه بردن نمیشه میتونین و این بلیت نگاه نش بگیرین طلب کنین عریضه پیشنهاد کنین و این بلیت نگاه نش میتین. بابا جان محمدیف نویسه سلام علیکم اکای سوربون. سایت رئیس شهر در کارای نویسین که 5 مرتبه شد همین سوالات دادم جواب نمیتین. ما که نمیدونم که کدام مقصد سوسیال نیست در رئیس شهر محترم رستم امام علی خودش استفاده میبرن نمیدونم من. در سایت مثال یگان شکایت دارین یگان چی دارین درم گوگل بزنین سایت president.tj همونجا دم میبروید. مثال سایت محترم جنابی عالی در اینجا یک کسی دیگر نوشته که عبدالله رکلام که دیگه چیزا هر شب گرانی سر خواب میبینیم. ما هر شب کو این همین سوالایی که درباره عبدالله میتین ما همین را خواب میبینم به همین خاطر شما را هم گرانی سر ما را خواب دیدن گیرین. علیک نویسه سلام برادر. پروای قزاقستان در تاجیکستان کار میتید چی باید کرد؟ پروای جمهوری تاجیکستان یعنی که پروای خدمات در فدراسیون روسیه ازبکستان قزاقستان به کار میاد یعنی که ای همین دولت های نامور کردگی مون در جمهوری تاجیکستان به کار میاد.
инак бародаро видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар ҷавоб нодода мондагӣ боша метавонед дар Viber ё Instagram саволтонро пешкаш бикунед. Неки хоҳиш мекунам дар рақамҳои ҳамун Viber занг назанед, чунки ҳамун рақамҳо дар дасти ман нест. Viber шама истифода мебарам 501 33 86 33 ва ҳатман дар канали ма Юрист TJ подписатсия кунед. Саволҳои ба мазмун, ба мантиқ, саволҳои нав бисёртар шава. Морам видеоҳои нав ба нав сари вақт тезтар мебарем. Дар паноҳи Аллоҳ бошед ҳама каса.